السلام عليكم برادر أهل مسلمون ما بچه سلامه همیشه به ساختمون به کار بگره بالای کرشه غلطی در بینی سر نام به سلامت اگر تو نمیترای بردش برای من دادم شنید ассалому алайкум дӯстони азиз, шаба хайр. Видео дертара ка илтимос ба хотири худо ҳамин видеоро паҳн кунед. Ба кадом хотире ки ин модара бибинед гап задан натунист, ба хотири фарзанд наомардагӣ дар дарини морг аст. Бародар чикор мекуна? Аз криша меғалта худи ҳамин имрӯз рӯзи шанбе меғалта балниса мебаранд. дар телеграм бидуред суратоша бибинед. қазои илоҳия аз дунё мегзара. Модар ягон кас надорад, ду фарзанд дошта, я бача ва я духтар. Модар хеле аҳволаш безебай. Худованд куна ки ин рӯзи баъда ба ҳеҷ кас нишон натиҳад. Худованд сабр те ба ин модар. Ин ҳамин номрои картаи ҳамон бародарои қатишонанд. Модар худаш картаи Сбербанк надорад. Занг бизанед, аҳволпурсӣ кунед, ҳамдардӣ кунед, илтимос 1 рубл 10 рубл. Фақат хоҳиш мекунам лайк, комментария кунед ки ҳамин видео чикор кунад бисёртар шава раванд мардум бисёр бинанд ягон сум партиан иншоалло. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.